варзишгоҳи марказии шаҳри Ваҳдат 7 сол қабл сохта ба истифода дода шуда буд. Аммо дар варзишгоҳи мазкур бошгоҳҳои шаҳри Ваҳдат боре ҳам бозиҳои худро доир накарданд. То ҳол маълум нест, ки ин варзишгоҳ кай барои доир намудани рақобатҳои варзиши рақами 1 ҷаҳон омода мешавад. ҳамкоронамон мавзӯъро идома медиҳанд. дар дори омодагиҳо ба мавсими ҷадиди футболи меҳан ҳайати эҷодии муассисаи давлатии телевизиони варзиш аз ҳама варзишгоҳҳои бошгоҳҳои лигаи бартари меҳан, лигаи якум ва дуюм дидан намуд. ҳадафи сафар ва дидан намудан аз ин варзишгоҳҳо энъикоси омодагии варзишгоҳҳои тимон ба мавсими нав ва ҳамчунин як марҳилаи литсензиякунонӣ ба ҳисоб мерафт. варзишгоҳи марказии шаҳри Ваҳдат соли 2017 сохта ба истифода дода шуд ва то имрӯз ҳеҷ бошгоҳҳои маҳаллӣ тақрибан мавсимеро дар ин варзишгоҳ нагузарониданд ва бори охир тими Душанбе 83 бозиҳои хонагии хешро дар ин ҷо доир намудааст. мушкилоте ки варзишгоҳ соли қабл дошт то ҳол ҳалли хешро наёфтаанд. нишастгоҳҳои варзишгоҳ ҳама фарсудаву шикаста аз кор баромаданду макони техникӣ, ҷой барои бозигарони ҳайати захиравӣ ва масъулини бошгоҳ ба таъмири куллӣ эҳтиёҷ дорад. дар атрофи варзишгоҳ нурафканҳо нестанд ва ҳамчунин табло надорад. иттилоъ дода шуд, ки баъди мусоидати мутахассисони Федератсияи футболи кишвар ба зудӣ ба варзишгоҳ хок ва нуриҳои зарурӣ оварда мешавад. ҳамчунин қайд гардид, ки 2 соли охир варзишгоҳ бидуни об аст. масъулин иброз намуданд, ки солҳои охир офатҳои табиии минтақа таъсири манфии хешро ба варзишгоҳи марказӣ расонида, бориши зиёди борон сақфҳои ҳуҷраҳои либосивасткунӣ, ҳуҷраи доварон ва дигар утоқҳои ёрирасонро хароб кардааст. нисфи варзишгоҳ барқ надорад ва ҳамчунин бештари фурӯзонакҳо корношояманд. аз беҳбудиҳои варзишгоҳ метавон панҷарабандӣ намудани атрофи варзишгоҳро қайд кард. чӣ тавре ки масъулин зикр намуданд, то чанд моҳ қабл ҳар кас метавонист вориди варзишгоҳ шавад ва баъди панҷарабандӣ намудан кори нигоҳбинони варзишгоҳ каме роҳаттар гардид. масъулин иброз доштанд, ки бо маблағи 1 миллион сомонӣ ҳудуди варзишгоҳ ба масофаи 600 метр панҷарабандӣ шуд ва ҳамчунин роҳбарияти шаҳр эҳтилоъ доданд, ки бо мусоид гардидани обу ҳаво корҳои таъмир ва аз навсозии варзишгоҳи марказии шаҳр идома хоҳанд ёфт. дастаи ёхути шаҳри Ваҳдат мавсими гузашта дар лигаи якуми меҳан баромад намуда, дар 24 даври рақобатҳо 27 имтиёз ба даст оварда, бо касби зинаи 8 мавсимро ба поён расонд. умедворем, ки мавсими ҷадидро бошгоҳ бо касби зинаи баландтар ҷанбаст менамояд ва варзишгоҳи марказии шаҳр таъмиру тармим гардида ба талаботҳои лозима ҷавобгӯ хоҳад шуд.